Уфе, уфе, ичта бало мардака, ичта бало мардаки бемиёнае. Э, безор шудум аям зиндагӣ. Бира, я ҷода кор ка, читари одам ту. И кор нест, чия ни вайрон шуда. И балоа. Бира, я ҷода кор ка. Конгазорам. Э, безор кадима. Як бемиёне ҳасте ки. Як касали нақабит матра боварон ка худ. Э, тоба кадаме. Бира, я ҷода кор ка, чита бало инсони ту. Худам хуб кадам, бихе биро, бира. Э, безора ҷонум кадӣ. Ҳозир рӯзе мешава, ку ту даме зур меша, дар кор сон хеле мешини, гиря мекунӣ, мардак ҷон, мегӯӣ, ку вақт дер шудага, фаҳмидӣ, дер шудага. Ҳами хеле занаки ношхӯрди бандара худо бизанам, фаҳмидӣ, худо бизанам, алам мекун. Бисмиллоҳ, ака, ту ҳолиам ҳамиҷадаи. Сози, додар. Сози. Хуба чӣ, та ай зиндагӣ ноумед кад омадаасти, ғурғур кад омадаасти? Падар, ҳами занак налат хӯрда дилиҷгам, рӯз то бега ғарғар ғарғар ғарғар. Э, безор шудам, намедонам сарма дар куҷо бизанам. Э, нашид, не бела гирифтам, бера баромадам, намедонам куҷо бирам. Чо кадай бо? Инами зиндагида ғарғар мекунам, ранги трактор шуда. А қати занак туғурӣ нагирифтаасти? Туғурӣ нагирифтам, безор шудам. Ҳами ака, чӣ пурсам, ҳами худа ду зан дорӣ, а? Охай, инами акат ёд бигӣ, ёд бигӣ. Дакам садқаи мо, як шайхудашт мебарем, ту дутақай чихел кадешти, ака? Меган ки Мугамбоҷон пистачини тов дорад, пистачини тов дорад, товша ёфтан накор, товша. Тов чихела? Ина мара нигоҳ, ина аймак ёд ки гирифтӣ ку, ман пеши ӯ зану мерам ку, зани якум агар ғирғир канам ки ҷанг шам ку, мепартом, қар мекунам, меом пеши и занак. И занак қати агар ғирғир ка, қатиш ҷанг шудам ку, иша мепартом, мерам пеши ӯш. Ана зиндагӣ, кайф, роҳат, ана. Э, қанда табизака, молодец. Не ки ма як чиро нафаҳмидам. Чира? Ма ай саҳар 14 бора мегзарам, ту анамҷа шиштагӣ, чиба пеши ягон занат намерай? Ту нафаҳмидӣ, ма барои чӣ ҷа шиштагиам? Не, охи. Охи, рӯзи якшанбе ай, ма оддӣ хум.